алейкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. додгоҳи олии Бошқирдистон шикояти кассатсионии Фурқат Абдуфаттоевро бетағйир гузошта ӯро озод накард. чанд рӯз пеш додгоҳи олии Бошқирдистон парвандаи шаҳрванди Тоҷикистон Фурқат Абдуфаттоевро бозбинӣ намуд, вале шикояти намояндагони номбурдаро қонеъ накард. чуноне ки ба радиои муҳоҷир консули генералии Тоҷикистон дар Уфа Саид Эмом Давлат хабар дод, дар ин мурофиа намояндаи консулгарӣ иштирок намуда буд. ба додгоҳ санадҳо ва прокуратураи ҳарбии вилояти Суғд ва аз хадамоти қушунҳои сарҳадии вилояти Суғд пешниҳод карда шуд. аз рӯи ин ҳуҷҷатҳо бармеояд ки Фурқат Абдуфаттоев дар рӯзҳои сарзадани ҷанҷоли назди сарҳадӣ дар Русия қарор доштааст. аммо додгоҳ ҳукми аввалро бетағйир гузошт ва номбурда то 2 март дар боздоштгоҳи тафтишотӣ боқӣ мемонад. консулгарӣ ин қазияро таҳти назорат нигоҳ медорад, гуфт номбурда. вобаста ба тақдири ин шаҳрванди Тоҷикистон баъди 2 март консули генералӣ гуфт ки онҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар бадтарин ҳолат Фурқат Абдуфаттоев ба Тоҷикистон истирдод карда шавад, на ба Қирғизистон. ёдовар мешавем ки Русия ин шаҳрванди Тоҷикистонро 1 феврали соли ҷорӣ бо дархости Қирғизистон боздошт намуда буд. дар шаҳри Зеленоград як муҳоҷир боздошт шуд ки бо либосовезак таҳдид карда салони телефонҳои мобилиро ғорат кардааст. тавре ки дар портали вазорати корҳои дохилӣ МВД хабар дода мешавад, гумонбар ба салони алоқа даромада хоҳиш кардааст ки ба ӯ смартфон нишон диҳанд ва сипас либосовезакро баровардааст. либосовезак ки ба халтаи ношаффоф печонида шуда буд, ба силоҳ шабоҳат доштааст. ҳамлагар бо либосовезаки худ таҳдид карда тирезаро шикаста телефонҳоро гирифта ғайб мезанад ва силоҳро аз маҳалли ҷиноят дур партофтааст. полис ӯро аз навор пайгирӣ карда дар бозор дастгир намуд ки он ҷо ғоратҳои худро фурӯхтанӣ буд. як телефони мобилӣ то омадани полис фурӯхта шуда, боқимондааш бошад мусодира гардид. ҳар касе ки аз хориҷ ба Русия ба кор меояд, бояд санаде дошта бошад ки дар он маълумот дар бораи надоштани бемории сироятӣ ва нашъамандӣ зикр шуда бошад. ин ва дигар талабот дар лоиҳаи нав ки барои баррасии дуввуми думаи давлатӣ омода карда мешавад ифода ёфтааст. дар ин бора парламентская газета бо истинод ба ноиби раиси шӯрои федератсия Ильёс Умахонов менависад. вай қайд кард ки ҳоло парлумонҳо 2 ташаббуси ҳукуматро дар ҳоли иҷро қарор доранд. иловаҳо ба қонунҳо дар бораи некоаҳволии санитарию эпидемиологии аҳолӣ ва дар бораи вазъи ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия. ҳар ду аз ҷониби думаи давлатӣ дар хониши аввал 26 январ қабул карда шуданд. муҳлати пешниҳоди иловаҳо 24 феврали соли 2021 мебошад. таври Умахонов қайд кард, ислоҳот таъсиси як манбаи ягонаи электрониро пешбинӣ мекунад ки маълумотро аз муоинаи тиббии муҳоҷирон ҷамъ меорад. инчунин лоиҳаи қонунҳо додани ҳуҷҷатҳои тиббиро ба муҳоҷирон ба танзим медароранд ва талаботро барои шаҳрвандони хориҷӣ дар бораи набудани бемориҳои сироятӣ ва нашъамандӣ ҷорӣ мекунанд, шаҳр дод муовини раис. ҳамзамон Ильёс Умахонов таъкид кард ки ин қонунҳо бояд ба муқаррароти аҳдномаи иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва дигар шартномаҳои байналмилалӣ мувофиқат кунанд. интерфакс иттилоъ додааст ки шумораи умумии хориҷиёни ворид шуда ба Русия 68% кам шудааст. хадамоти марзбонии Русия ки ба он манбаъ ишора кардааст, хабар дода ки соли 2020 ба Русия 9 миллиону 600 ҳазор нафар шаҳрвандони хориҷӣ ворид шуданд. шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон ки соли гузашта ба Русия сафар намуда буданд 41800 нафарро ташкил додааст. ёдовар мешавем ки ҳанӯз шурӯъ аз моҳи марти соли 2020 парвозҳои мунтазам байни Русияву Тоҷикистон қатъ гардиданду Русия ворид шудани шаҳрвандони Тоҷикистонро ба қаламрави худ манъ намуда буд.
аз рӯи гуфтаҳои боло бармеояд ки танҳо дар 3 моҳи соли гузашта зиёда аз 400 000 тоҷикистониён ба Русия омадаанд. Инчунин дар рафти суҳбати мустақим бо рӯзноманигорон вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон қайд намуда буд ки ба воситаи рейсҳои чартерӣ 150 000 шаҳрванди Тоҷикистон ба ватан баргардонида шудаанд. Президенти Русия Владимир Путин муътақид аст ки шиори Русия барои русҳо ки онро аксар вақт миллатгароён истифода мекунанд, барои миллати рус зараровар аст. Вай ин андешаро зимни як нишасти видеоӣ бо роҳбарони фраксияҳои парлумонӣ иброз дошт. миллатгароии ғорӣ ки шиори он Русия танҳо барои русҳо аст, фақат ба русҳо ва ба Русия зиён мерасонад ва аз дохил ба таҳаллукаи он мусоидат мекунад. Мо набояд ба ин роҳ диҳем. Албатта мо бояд кафолат диҳем ки фарҳанги ҳар як миллат, таърихи он, пайдоиши ҳар як миллат дар кишварамон гиромӣ дошта, рушд ва эҳтиром карда шавад, гуфтааст Владимир Путин. Ин посухи Путин ба суханони роҳбари ЛДПР Владимир Жириновский буд. Жириновский дар ин нишаст ақидаеро изҳор дошт ки муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ набояд ба Русия роҳ дода шаванд. Ӯ гуфт: булғорҳо, украинҳо, беларусҳо, сербҳо ин имконпазир аст, аммо на аз Осиёи марказӣ, зеро онҳо ҳар кадомаш барои истеъмоли шахсӣ 2 грамм дору меорад, аммо онро дар ин ҷо мефурӯшад. Аз ин рӯ шумо муҳоҷиронро оварда наметавонед, онҳо рафтанд ва ин хуб аст. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. Моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. Тансиҳату хонаобод бошед, шунавандагони азиз.